дар шаҳри хуҷанд боз як филиали донишкадаи нав ба фаъолият оғоз намуд. Бинои ин донишкада дар микроноҳияи 27-уми шаҳри хуҷанд ҷойгир буда соҳиби иҷозатнома мебошад. Он филиали донишкадаи сайёҳӣ, соҳибкорӣ ва хизмат дар шаҳри хуҷанд аст, ки шурӯъ аз моҳи сентябр пурра ба кор оғоз хоҳад кард. боиси хушнудӣ ва ифтихормандист, ки қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 30 июли соли ҷорӣ дар бораи таъсиси филиали муассисаи давлатии таълимии донишкадаи сайёҳӣ, соҳибкорӣ ва хизмат дар шаҳри Хуҷанд ба тасвиб расид. ҳадаф аз таъсиси филиали донишкада ин роҳандозӣ ва дар амал татбиқ намудани сиёсати маорифпарваронаи пешвои муаззами миллат дар рушди соҳаи маориф ва илм ба ҳисоб меравад. Чӣ гунае ки дар боло зикр намудем, филиали донишкадаи сайёҳӣ, соҳибкорӣ ва хизмат дар шаҳри Хуҷанд қарор дорад. донишкадаи мазкур аз рӯи 10 ихтисос довталабонро тариқи анъанавӣ ба донишгоҳ қабул менамояд. ҳоло дар ин донишкада дохилшавии довталабон бо маром ҷараён дорад. онҳое ки мехоҳанд дар филиали донишкадаи сайёҳӣ, соҳибкорӣ ва хизмат дохил шаванд, имконияти хуб фароҳам аст, зеро донишкадаи мазкур бидуни имтиҳоноти марказии миллии тестӣ тариқи анъанавӣ довталабонро қабул менамояд. طبق فرمایش وزیر معارف و علم جمهوری تاجیکستان از 23 آگوست سال جاری اجازه‌نامه پیشبرد فعالیت تعلیمی و تعلیمی متدی در فیلیال به تصویب رسیده است و داوطلبان امکانیت دارند که در مهلت مقرر گردیده حجت‌های خود را به فیلیال دانشکده سپارند و همچون دانشجوی دانشکده сайёҳӣ, соҳибкорӣ ва хизмат донишҷӯ шаванд. дар зинаи таҳсилоти бакалавриат 500 нафар иҷозат дода шудааст ва мо айни замон тахминан 20% нақшаи қабулро иҷро намудаем ва довталабон имконият доранд ки то оғози соли таҳсил ҳуҷҷатҳои худро ба филиали донишкада манзур намоянд. дар филиали донишкадаи сайёҳӣ, соҳибкорӣ ва хизмат дар шаҳри Хуҷанд ихтисосҳои иқтисод ва идораи сайёҳӣ, саёҳат ва меҳмондорӣ, молия ва қарз, кори бонкӣ, менеҷменти молиявӣ, андоз ва андозбандӣ, ба ҳисобгирии муҳосибӣ, таҳлил ва аудит дар саноат, ташкили идоракунӣ дар энергетика, иттилоот ва низоми иттилоотӣ дар иқтисодиёт ба роҳ монда шуда, донишҷӯён аз рӯи ҳамин ихтисосҳо соҳиби тахассус мегарданд. рушди соҳаи маориф ва илм дар бештари ҳолатҳо зери таъсири омилҳои гуногун қарор дорад. ҳамзамон бояд қайд намуд, ки таъсиси филиал ва воҳидҳои сохтории донишгоҳ донишкадаҳо имкониятҳои минтақаҳоро бобати рушди устувори соҳаи маориф ва илм бештар менамояд. муҳтавои бештари паёмҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон бобати рушди соҳаи маориф ва илм дар мадди аввал қарор дошта, дар ин самт пайваста дастуру ҳидоятҳо баҳри рушди устувори соҳа ва пойдевор барои тамоми дигари соҳаҳои иқтисоди миллӣ дода мешавад. таҳсил дар филиали донишкадаи сайёҳӣ, соҳибкорӣ ва хизмат дар шаҳри Хуҷанд дар зинаи бакалавр 4 сол ва дар зинаи магистратура 2 солро ташкил медиҳад. ҳанӯз ҳам довталабон имконият доранд, ки ба ин донишгоҳ ҳуҷҷат супорида соҳиби унвони донишҷӯӣ гарданд, зеро филиали ин донишкада дар шаҳри Хуҷанд соли аввал фаъолияти худро оғоз менамояд. гузориши Мафтун Шукурова, Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилооти Хабар.